Ассалому алайкум бинандагони гиромӣ. Манзури шумост барномаи иттилоотии хабар бо пешниҳоди муҳимтарин рӯйдодҳои рӯз аз телевизиони Баҳористон. Дар студия Шукронаи Хуршед. Нахуст сархати барнома. Ташрифи иштирокчиёни 16-умин бозиҳои делфии ҷавонони кишварҳои узви Иттиҳоди давлатҳои мустақил ба шаҳри Душанбе. Таҷдиди ҷашни меҳругон дар муассисаҳои таълимӣ. роҳандозии мусобиқаи гӯштини миллӣ дар ноҳияи Темурмалик. шарҳи хабарҳо. тавре маълум аст, аз 14 то 18 октябр дар шаҳри Душанбе бозиҳои 16-уми делфи ҷавонони узви кишварҳои Иттиҳоди давлатҳои мустақил баргузор мегардад. маросими ифтитоҳи бозиҳои делфи рӯзи 15 октябр ба нақша гирифта шудааст. Ташрифи иштирокчиён аз соати 2 шаби 14 октябр оғоз ёфт ва нахуст шуда иштирокчиён аз шаҳри Челябински Федератсияи Россия ба пойтахти азизамон шаҳри Душанбе омаданд. аз истиқболи намояндагони Ҷумҳурии Қазоқистон ва Федератсияи Россия ки тайёраҳои тариқи хатсайри Алмато-Душанбе, Новосибирск-Душанбе ва Тошканд-Душанбе ба пойтахти азизамон фуруд омаданд, ҳамкоронамон Томириси Алишер ва Нусратулло Ҳакимов гузориш медиҳанд. пас аз ташрифи ҳайати иштирокчиёни бозиҳои 16-уми делфи аз шаҳри Челябински Федератсияи Россия дуввумин шуда ба пойтахти азизамон шаҳри Душанбе, намояндаҳо аз Ҷумҳурии Қазоқистон тариқи хатсайри шаҳри Алмато-Душанбе омаданд. ёдовар мешавем ки иштирокчиён аз Ҷумҳурии Қазоқистон пештар ҳам дар бозиҳои мазкур фаъолона иштирок намуданд. Я профессор Казахского национального университета искусств из Казахстана. Мы приехали на 16-е дельфийские игры стран Содружества. И в этом году как раз проходит оно в Таджикистане, в городе Душанбе. Приветствуем таджикский народ, что мы приехали с очень такой хорошей миссией. Именно будут конкурсы детских по искусству, по всем номинациям. Это интересно. Как раз постоянно мы встречаемся и рада здесь проводить эти конкурсы. Хорошо, спасибо Салам алейкум. бояд гуфт ки яке аз ҳадафҳои асосии бозиҳои делфи ин муаррифии санъати волои миллатҳои иштирокчӣ маҳсуб ёфта барои дараҷаи тахассусии онҳо низ мусоидат мекунад. Я ученица Казахского национального университета искусств при Шабыте. Я учусь в первом курсе колледжа, и я приехала на дельфийские игры, чтобы поучаствовать и представить свою родину. А в какой номинации? Я художник, номинация ИЗО. пас аз ташрифи иштирокчиён аз Ҷумҳурии Қазоқистон, истиқболи намояндаҳо аз Ҷумҳурии Узбекистон ва Федератсияи Россия, аз ҷумла аз шаҳрҳои Новосибирск ва Красноярск дар фурудгоҳи байналмилалии шаҳри Душанбе сурат гирифт. инчунин дар бозиҳои делфи намояндаҳо аз Озарбойҷон, Арманистон ва Беларус низ иштирок мекунанд. Я приехала сюда из страны Казахстан. Благодаря возможности, что я участвую в дельфийских играх, я смогла посетить страну Таджикистан. Я очень этому счастлива. А в какой номинации ты участвуешь? Я участвую в номинации «Эстрадный вокал». Хорошо. Всей своей команде передаю огромные удачи и здоровья. ёдовар мешавем ки бозиҳои 15-уми делфи дар соли 2021 дар шаҳри Москваи Федератсияи Россия баргузор гардида буд ва соли 2017 дар ин чорабинии баланди фарҳангӣ ба намояндаи мо муяссар гардид то сазовори медали тилло гардад. бояд гуфт ки яке аз ҳадафҳои асосии 16-умин бозиҳои мазкур ки макони он шаҳри Душанбе интихоб гардид, ин шинос шудан бо фарҳанги бою ғании миллати кӯҳанбунёди тоҷик ва инчунин дидан намудан аз мавзеъҳои таърихиву фарҳангии пойтахти азизамон шаҳри Душанбе ба ҳисоб меравад. Очень приятно будет услышать все народные песни наших замечательных ребят, которые будут соревноваться. Я думаю, что в добром здравии. И всем желаю здоровья, счастья, главное, мирного неба над головой. Потому что наша культура, она должна объединить народы. Поэтому, конечно, мы будем петь песни, которые говорят о патриотизме, о любви к своей родине, к своим детям, к своим семьям. Поэтому очень рада, что нас встретили такие доброжелательные ребята, помогли чемоданы. Так приятно всегда, когда
такой прием. бозиҳои дельфи бозиҳои бузурги оммавӣ ба ҳисоб рафта дар он истеъдодҳои ҷавон аз синни 10 то 25 сола аз рӯи номинатсияҳои фортепиано, скрипка, санъати тасвирӣ, сарояндаи академӣ, сарояндаи халқӣ ва эстрада, рақси халқӣ, созҳои нафасӣ ва халқӣ ва ҳунарҳои мардумӣ иштирок менамоянд. Ба ҳайати ҳакамон бошад, аз рӯи ҳар номинатсия иштироки зиёда аз 100 нафар шомил аст. Здравствуйте, меня зовут Шкаровский Всеволод Николаевич. Я являюсь художественным руководителем заслуженного коллектива народного творчества Российской Федерации, ансамбль народного танца «Сибирские узоры». Мы приехали с ребятами с хорошим настроением, заряженные на выступление. Добирались мы достаточно быстро на самолете, буквально 2,5 часа, и мы в солнечном Душанбе. Конечно, солнце, тепло, это нас дополнительно радует. У нас уже минус в Сибири, там холодно. Здесь мы настроены получить такой заряд от солнышка местного, погреться и выступить, насколько у нас хорошо это получится. Вот, заряжены на хорошее выступление. хотиррасон менамоем ки маросими ифтитоҳи бозиҳои 16-уми дельфии ҷавонони кишварҳои узви иттиҳоди давлатҳои мустақил шоми 15 октябр дар театри давлатии опера ва балети ба номи Садриддин Айнӣ сурат мегирад. бинобар иттилои вазорати фарҳанги ҷумҳурии тоҷикистон дар бозиҳои 16-уми дельфии ҷавонони кишварҳои узви иттиҳоди давлатҳои мустақил ба ҷуз мизбон ҷумҳурии тоҷикистон иштироки ҳайатҳо аз Федератсияи Россия, ҷумҳуриҳои Қазоқистон, Узбекистон, Озарбойҷон, Арманистон ва Беларус дар назар аст. теъдоди умумии иштирокчиён зиёда аз 390 нафарро ташкил медиҳад. идомаи матлаб дар пешниҳоди ҳамкоронамон. воқеан истиқлолият ба мо имкон дод то дар кишвари маҳбубамон чорабиниҳои сиёсиву фарҳангӣ ва варзиширо бо як шукӯҳу шаҳомати хоса бо расму русуми тоҷикона баргузор намоем ва инак макони бозии навбатии дельфии кишварҳои узви иттиҳоди давлатҳои мустақил пойтахти азизамон шаҳри Душанбе интихоб гардид ва мо гурӯҳи эҷодии айниҳол дар театри давлатии опера ва балети ба номи устод Садриддин Айнӣ қарор дорем ва омодаем бинандагони азиз то шуморо аз ҷараёни ташрифи меҳмонони арҷманд дар кишварамон огаҳ намоем. ба қайдгирии иштирокчиёни бозиҳои 16-уми дельфии ҷавонони узви иттиҳоди давлатҳои мустақил дар театри давлатии академии опера ва балети ба номи Садриддин Айнӣ сурат гирифт. ҳамзамон дар ин макон дар рӯзи аввали бозиҳои дельфӣ ҷамъомад ва машқу тамринҳои иштирокдорон баргузор шуд. мавриди зикр аст ки тоҷикистонро дар ин чорабинии сатҳи байналмилалӣ дошта 160 нафар наврасони боистеъдоди аз 10 то 25 сола муаррифӣ менамоянд ва ҳайати иштирокдорони бозиҳо аз ҷониби ҷумҳурии тоҷикистон, муҳассилини мактабҳои таълимӣ ва санъат, мутахассисони лаёқатманди муассисаҳои фарҳанг ва ҳунари шаҳри Душанбе, вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон, вилоятҳои Суғду Хатлон мебошанд. бояд гуфт ки дар бозиҳо иштироки ҳайатҳо аз Федератсияи Россия, ҷумҳуриҳои Қазоқистон, Узбекистон, Озарбойҷон, Арманистон ва Беларус дар назар аст. ёдовар мешавем ки теъдоди умумии иштирокчиён зиёда аз 390 нафарро ташкил медиҳад. шумо бинандагони азиз метавонед ҳамарӯза аз ҷараёни бозиҳои дельфи тариқи шабакаи Баҳористон тамошо намоед. бояд қайд кард ки маросими пӯшидашавӣ ва гала-консерт дар таърихи 17 октябр дар театри давлатии академии опера ва балети тоҷикистон ба номи Садриддин Айнӣ ба нақша гирифта шудааст. мавзӯи дигар баланд бардоштани сатҳу сифати таълим дар муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ, ҷалби бештари хонандагон ба омӯзиши фанҳои дақиқ, табиӣ ва риёзӣ, ҷонокнамоии омӯзиши забонҳои хориҷӣ, инчунин омӯхтани таҷрибаи пешқадами омӯзгорони собиқадор ва расонидани маслиҳату тавсияҳои методӣ ба омӯзгорони ҷавон аз мақсадҳои асосии машварати омӯзишӣ иборат буд, ки бо ҷалби директорони муассисаҳои таълимии ҳудуди ноҳияи Шоҳмансур роҳандозӣ шуд. гузориш дар ин раванд омода шудааст.
бо мақсади баланд бардоштани сифати таълиму тарбия бо ташаббуси сарраёсати маорифи шаҳри душанбе дар муассисаҳои таълимӣ ва томактабии ноҳияҳои пойтахт миёни омӯзгорон ва кормандони соҳа машваратҳои омӯзишӣ баргузор гардида истодааст. чунин семинар-машварати омӯзишию дастурдиҳӣ дар муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 16-уми ноҳияи шоҳмансури шаҳри душанбе бо иштироки директорони муассисаҳои таълимии ҳудуди ноҳия ва намояндагони шуъбаи маориф баргузор гардид. сараввал иштирокдорони семинари мазкур дар соатҳои дарсии омӯзгорони муассиса ширкат варзида раванди дарсҳоро таҳлил намуданд. тавре аз ҷараёни ин тадбири маърифати омӯзишӣ маълум гардид омӯзгорон ва хонандагон бо тайёрии ҳамаҷониба иштирок карда донишу маҳорат ва таҷрибаи хешро дар назди ҳозирин нишон доданд. лозим ба зикр аст ки дар синфҳои таълимгоҳ соатҳои дарсӣ аз рӯи низоми салоҳиятнок бо методу усулҳои муосир сурат гирифт ки барои хонандагон ин соати дарсӣ диққатҷалбкунанда буд. таълимгирандагон низ бо тайёрии хуб дар дарс иштирок дошта ба саволҳои омӯзгорон посухҳои мушаххас пешниҳод намуданд. мушоҳида кардам ки хонандагони ин муассиса дониши хуб доранд. омӯзгорон ҳамчун омӯзгори пешқадамтарине ки чун дар фанни математика дарс мегузашт аз салоҳатнокии таълим аз аввал то охираш мушоҳида кардам ки ба хонандагон бо ҳамроҳи хонандагон дар дарсро бо муваффақият гузаронд. муваффақияти дарс дар он буд ки дар ҳамин пурсиши дарс 18 нафар хонанда баъда аз 24 нафар хонанда 18 нафар хонанда фаъолона дарсро ҷавоб доданд. омӯзгорон ва директорон дар 18 дарси омӯзгорони муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 16-ум ширкат доштанд. ҳамчунин дар рафти озмуни шоҳномахонӣ низ ки дар китобхонаи таълимгоҳ доир шуд иштирокдорони семинар ширкат варзиданд. тавре омӯзгорон иброз доштанд хонандагон дар баробари асари безаволи шоҳномаи абулқосим фирдавсӣ ҳамчунин ашъори дигар шоирону нависандагони адабиёти муосир ва классикро қироат намуданд. гуфта шуд ки ташкили чунин машваратҳо саривақтӣ буда он барои омӯхтани таҷрибаи пешқадам ва дастгирӣ намудани мутахассисони ҷавон мусоидат мекунад. мо мутахассисони ҷавон тавонистем аз дарсҳои кушода ки дар муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 16 баргузор гардид ва худ як таҷрибае бардорем ва дар ин ҷо мо инчунин чорабиние бахшида ба либосҳои тоҷикона яъне ки як чорабинӣ баргузор гардид ки дар рафти чорабинӣ хонандагон ва омӯзгорони муассиса бо тамоми либосҳои ниёгони мо аз гузаштаи мо омада баромад карданд. инчунин ба деҳахонӣ ва дар бахши фарҳангию фароғатӣ баҳри директорони муассиса маҳфилҳои гуногун баргузор гардид. пас аз иштироки ширкатдорони машварат дар соатҳои дарсӣ дар толори таълимгоҳ ҷамомат доир шуда дар он доир ба бурду бохти омӯзгорони таълимгоҳ ҳангоми дарс роҳу усулҳои муосир дар дарсҳо ва истифодаи низоми салоҳиятнок аз ҷониби омӯзгорон бо самар истифода кардани асбобу воситаҳои аёнии хониш дар вақти дарс мавриди таҳлил ва баррасӣ қарор дода шуд. ёдовар мешавем ки семинар машварати мазкур барои рушди соҳаи маориф бартараф намудани камбудиҳои ҷойдошта ҳамчунин барои сайқал бахшидани донишу маҳорати омӯзгорон ва бохабар шудан аз таҷрибаи якдигар мусоидат менамояд. дар муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 3 шаҳри душанбе низ бо ҷалби кормандони соҳаи маориф семинар-машварати омӯзишӣ ташкилу роҳандозӣ гардид ки аз рафти он ҳамкоронамон гузориш омода карданд. дар муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 3-уми ноҳияи фирдавсии шаҳри душанбе тибқи нақшаву барномаҳои сарраёсати маорифи пойтахт бо мақсади баландбардоштани сифати таҳсилот ва омӯхтану паҳн намудани таҷрибаи пешқадам ва дастгирӣ намудани омӯзгорони ҷавон семинар машварати омӯзишӣ бо иштироки директорони таълимгоҳҳои ноҳия ва намояндагони шуъбаи маориф баргузор гардид. дар раванди тадрис омӯзгорон бо тайёрии ҳамаҷониба соатҳои дарсиро бо асбобу воситаҳои аёнӣ инчунин бо методу усулҳои ҳозиразамон бахусус бо низоми салоҳиятнок гузашта робитаи дарси гузаштаро хеле хуб ва дар сатҳи баланд ба мавзӯи нав алоқаманд намуданд. дар семинари омӯзишӣ дар муассисаи таҳсилоти миёнаи асосии рақами 3 иштирок дорем. ин семинарҳо чӣ аҳамият дорад ва барои чӣ лозим аст? аҳамияти ин семинарҳо аз он иборат аст ки мо аз таҷрибаи ҳамдигар пеш аз ҳама бархурдор мешавем, бурду бохт, ҳуҷҷатгузорӣ ва давомоти хонандагону дониши онҳоро дар сатҳи баланд чӣ буданашро мебинем ва он камбудиҳое ки дар ин ҷо мебинем аз паи ислоҳи он мешавем ва муваффақиятҳое ки дар ин муассисаҳо мебинем кӯшиш мекунем ки дар муассисаҳои худамон ҷорӣ намоем. семинарҳо аз аҳамият холӣ нест, чунки мутахассисони шӯъбаи маориф
که ناحیه فردوسی شخصان تجربه‌ناک هستند، شخصانی هستند که برای ما یک راهنما، یک راهبرد میدن که از روی نظامنامه، از روی قانون‌های معارف در مؤسسه‌ها کار خود را، کار تعلیم و تربیه را پیش بریم که نسل نورس آینده ساز ملت شود. همزمان از سخنرانی دیرکتوران تعلیمگاه‌های رقمی 77 51 و چند دیگران معلوم گردید که برگزار نموده این چنین مشورت‌های آموزشی سودمند بوده. همزمان تجربه آموزگاران سابقه دار برای فعالیت آموزگاران جوان، منفعت‌ها و رست. بعدا نماینده شعبه معارف دور به نقشه کاری آموزگاران صحبت کرده آن را یکی از سمت‌های اساسی کاری آموزگاران معنی داد نمود. در فرجام دیرکتور مؤسسه تحصیلات عمومی اساسی رقمی 3 ناحیه فردوسی دور به استفاده با ثمر تکنیکی معاصر هنگام درس معلومات مفصل داده تاکید نمود که باید همه آموزگاران از راه اصولهای نو تعلیم استفاده کرده تکنیکای نو را هنگام روند درس خوب استفاده نمایند تا شوق و رغبت خواننده و دانش آموزی بیشتر گردد. таҷлили ҷашни меҳргон далели он аст ки миллати кӯҳанбунёди мо дар партави сиёсати ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон рӯ ба арзишҳои гузаштаи фарҳанги хеш овардааст ва эҳёи онҳоро вазифаи бошарафи худ медонад. чорабинии идонае ки дар маркази кӯдакон ва наврасони шаҳри душанбе доир гардид басо хотирмон буд. дар маркази кӯдакон ва наврасони шаҳри душанбе бахшида ба ҷашни меҳргон чорабинӣ баргузор гардид. ин чорабинӣ таҳти унвони тирамоҳи зарин доир гардида дар он масъулини марказ ва хонандагон иштирок намуданд. ин тадбири фарҳангӣ таҳти унвони тирамоҳи зарин доир шуда дар тадбири мазкур аъзоёни маҳфилҳои марказ маҳсули ҷамънамудаи марди деҳқонро аз қабили меваю сабзавот маҳсулоти донагӣ ба намоиш гузоштанд. чорабинии фарҳангӣ бо суруду тарона оғоз гардид. сипас иштирокдорон доир ба фасли тирамо ва ҷашни меҳргон маълумот доданд. мавриди қайд аст ки меҳргон яке аз қадимтарин ҷашнҳои мардуми орёнажод буда дар гузашта онро ҳамчун ситоишу ниёиши меҳр ё митро ва рамзи аҳду паймон ё ин ки дӯстиву муҳаббат ва оинаи меҳрпарастӣ мешумурданд. меҳргон тибқи андеша ва эътиқоди ниёгони мо дар рӯзи аввали моҳи меҳр ва оғози фасли тирамоҳи зарин рост меояд. дар ин айём шабу рӯз баробар мешавад ва ба ин сабаб номи ин моҳро меҳр гузоштаанд. ҳамзамон дар тадбири мазкур намоиши сару либоси миллӣ, навозиши асбобҳои мусиқӣ, намоиши расм, шеъру суруд манзури ҳозирин гардонида шуд. пешниҳоди рақсҳои гуногуни миллии гурӯҳи духтарон ва суруду таронаҳои тараннумкунандаи ин ҷашни бостонӣ ба ин тадбири фарҳангӣ ҳусну таровати дигар зам намуд. бояд гуфт ки таҷлил намудани ҷашнҳои қадимаи миллати тоҷик насли наврасро дар рӯҳияи арҷгузорӣ ва эҳтиром намудани расму оини ниёгон ва пос доштани он равона месозад. ҳамзамон дар баробари ин кӯдакону наврасон аз иду ҷашнҳои бостонӣ бархурдор гардида онро пос нигоҳ медоранд. китоб ҳамчун шиносномаи шоистаи ҳар як халқу миллат барои поку бегазан нигоҳ доштани забони модарӣ ва рушди он, таҳкиму тақвият ёфтани ҳуввияти миллӣ ва худогоҳиву худшиносии ҳар як фард нақши бузург дорад. инак дар ноҳияи рӯшон барои алоқамандону дӯстдорони каломи бадеъ китобхонаи нав таъсис дода шуд. ҳамкорони минтақавиамон бо иттилои бештар. дар ифтитоҳи китобхонаи деҳаи шуҷанди ноҳияи рӯшон муовини раиси ин ноҳия гулмаст дӯстализода ва кормандони масъули китобхонаҳои системаи марказонидашуда ширкат намуданд. аъзоёни китобхона шахсони расмиро бо шеърҳо дар васфи забони тоҷикӣ ва аҳамияти китоб истиқбол намуданд. ахтарони базми ёрон ассалом, бар диёри сабзидил хуш омадед, бар диёри сабзидил хуш омадед, шаҳсавори мулки кайҳон ассалом. китобхона бо мусоидати сокини ин деҳа худомон муборак қадамов ва кӯмаки шарикони рушд азнавсозӣ шуд. ба гуфтаи сокинони коҳансоли деҳа ин китобхона дар охири солҳои 60-уми асри гузашта бо таври ҳашарчигӣ сохта шуд ва дар давоми беш аз 50 сол дару девораш аз ҳама рехтаву валангор гардиданд. аз ин рӯ дар фасли зимистон дар ин ҷо кор кардан ғайриимкон мегашт, аммо китобдорон тоқат кардаву кӯшиш мекарданд ки ба хонандагон дар дарёфти китоби зарурӣ кӯмаки худ расонанд. баъди таъмиру таҷдид аз он китобхонаи кӯҳна ному нишонӣ намонда аст.
هم بیرون و هم داخل کتابخانه با معیارهای زمانوی ساختمانی بنیاد شده است و اعضایان کتابخانه اکنون می توانند که ساعت‌های دراز صرف نظر از فصل‌های سال مدت زیاد به مطالعه کتاب مشغول شوند، زیرا در این دهه نیروگاه برقی آبی فعالیت می‌کند و ساکنان دهه بدون ریجه از نیروی برقی تامین می‌باشد و کتابخانه مذکور نیز با بخاری برقی مدام گرم می‌شود. دیرکتور کتابخانه‌های سیستم مرکزانیده شده ناحیه سعادت دولتشاهیوه و رهبریت مقامات اجرایی حاکمیت دولتی ناحیه روشن به شریکان رشد اظهار سپاس نموده گفت که بعد تعمیر و تجدید اکنون کتابخانه دهه شجاع در بین 36 کتابخانه دارای یکی از بناهای زیبا و برهوا میباشد و باوری داریم که خدمت رسانی به خوانندگان نیز به مراتب بالا خواهد رفت. با دستگیری شریکان رشد در همکاری با مقامات اجرایی محلی حاکمیت دولتی ناحیه روشن و سهم بی‌نهایت ارزنده دهه شجاع بود که مردم سربلند دهه شجاع دارای کتابخانه نو گردیدند. به هر یک ما و شما معلوم است که سهم اساسگذار صلح و وحدت ملی پیشوای معظم ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان است در بلند برداشتن مقام و منزلت کتاب بی‌نهایت نظررس است و با تشبث به واسطه خود پیشوای معظم یعنی آزمون فروغ سوپ دانایی کتاب است و تاجیکستان وطن عزیز بازم گواهی آمدید که مردم تاجیک مردم کتابدار، کتاب دوست و کتابخوان بودند. بنابراین بار دیگر برای هر یک ساکن ناحیه روشن و مخصوصا دهه شجاع این تحفه ارزنده را برایشان نصیب باشد و مبارک باشد و مناداری خیش را همچون دیرکتور کتابخانه مرکزی میرسانم که سهم ارزنده خود را در ساختمان کتابخانه گذاشتند. در این ناحیه 36 کتابخانه در خدمت ساکنان دهات میباشند و تعداد زیاد این کتابخانه ها بیشتر 30,000 خواننده را در بر میگیرد. یکی از این اعضایان کتابخانه از تعمیر و تجدید بنا خیلی خوشحال شد و گفت که بعد از این وقتی بیشتری خود را در اینجا با مطالعه کتاب صرف خواهد کرد. امروز دهه ما عید دارد، عید فراموش نشدنی. بعد از نوسازی در خزینه علم و معرفت برای ساکنان گشاده شد. به این بارگاه علم و معرفت نگاه کرده خیالاً به عالم علم و دانش سیر معنوی میکنیم. شکر استقلال و آبادی وطن میکنیم که امروز از چنین گنجینه بی‌بها بهره‌ور گشتیم و ما خوانندگان وعده میدهیم که وقتهای خالی خود را بیهوده نگذرانده به این کتابخانه آمده کتاب‌های معین را خوانده مطالعه مینماییم. پس از افتتاح بنای نو به یک گروه اعضایان فعال کتابخانه از طرف شریکان رشد در میدانچه نو ورزشی تحفه‌های خاطروی تقدیم کرده شدند. این میدانچه ورزشی نیز در نتیجه یک همکاری سودمند مقامات اجرایی حاکمیت دولتی ناحیه با شریکان رشد مورد بهره برداری قرار گرفت و چند روز پیش باز خشت اولی کودکستان هم در این دهه گذاشته شد. چنین آبادانی و سازندگی نه تنها سیمای دهه را کاملا دگرگون می‌سازد بلکه حیات خرد و کلان دهه را نیز تغییر می‌دهد. در مؤسسه دولتی مکتب ورزشی رقم 2 ناحیه تیمورملیک ولایت ختلون با اشتراک دستپروران مکتب‌های ورزشی مسابقه کشاد عاید به نمود گشتین ملی برگزار شد که در این تدبیر ورزشی بیش از 100 نفر ورزشکاران نورس شرکت ورزیدند. گزارش همکاران ما از جنبست این مسابقه آماده شده است. тавре дар барномаҳои қаблӣ иттилоъ дода будем дар доираи сазовор истиқбол намудани 35-умин солгарди истиқлолияти давлати ҷумҳурии тоҷикистон дар маҷмӯаи варзишии ноҳияи теймурмалик бо ибтикори муассисаи давлатии мактаби варзишии рақами 2 ноҳия мусобиқаи кушоди мактаби варзишӣ оид ба гӯштини миллии гӯштингири байни наврасон баргузор гардид. иттилоъ дода шуд ки чунин мусобиқаҳо бо иштироки васеъи наврасони ноҳияи теймурмалик ва ноҳияҳои атроф пайваста баргузор шуда ба ин васила масъулон аз миёни ин наврасон чеҳраҳои нави гӯштини миллиро дарёфт ва ба машқҳои касбӣ дар маҷмӯаи варзишии ноҳияи теймурмалик фаро мегиранд. бинобар иттилои сардовари мусобиқа Шамсдин Шукурзода дар навбати аввал дар ин тадбири варзишӣ варзишкарони вазнашон хурд байни ҳам рақобат карда ҷиҳати дарёфти роҳатҳои марҳилаҳои баъдӣ бо ҳам талош варзиданд. ин ҳамоиши варзишӣ ба хотири муаррифии чеҳраҳои нави гӯштини миллӣ аз миёни наврасон, мустаҳкам намудани алоқаи дӯстӣ ва муайян намудани узви дастаи мактаби варзишии ноҳия оид ба намудҳои гӯштин унвон карда шуд. ёдрас мешавем ки дар ин
мусобиқа варзишгарон аз рӯи 10 вазн байни ҳам қувваозмоӣ карданд ва дар қисмати ниҳоӣ ғолибон ва беҳтарин варзишгарон бо нишону ифтихорнома ва тӯҳфаҳои таъсис намудаи мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатӣ ва муассисаи давлатии мактаби варзиши рақами 2 ноҳияи Темурмалик сарфароз гардонида шуданд. иттилоъ дода шуд ки беҳтарин варзишгарони ин мусобиқа ба марҳилаҳои баъдии намуди гӯштини миллӣ сафарбар шуда барои дарёфти роҳхати бозиҳои ҷумҳуриявӣ майдондорӣ хоҳанд кард. бинандагони азиз, бо пешниҳоди ин матлаб барномаи иттилоъотии хабар ба анҷом расид. Дигар барномаҳои ҷолибу диданиро метавонед аз сомонаи телевизиони Баҳористон www.tvb.tg дастрас намоед.